салому дуруд дӯстон, шумо қарор доред дар канали Футбародарон туби тиллоӣ ки онро ба даст меорад. Ба фикрам аллакай ҳамаи шумо медонед. Ҳатто агар овозӣ нагузаронанд ва онро ба Карим Бензема супоранд, ҳеҷ кас эътироз нахоҳад кард. Ҳама ба он бовар доранд ки маҳз Ҳоҷӣ Карим бояд ҷоизаи бонуфузтарини инфиродиро ба даст орад. Дар барномаи имрӯза фикру ақидаҳои нафарони сершуморро вобаста ба ин мавзӯъ ҷамъоварӣ кардем ва ҳоло пешкаши шумо мегардонем. ин видео бо сарпарастии як гик сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшав канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TouchFood. Маълумотои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. пас аз финали Лигаи Чемпионҳо ки Реал Мадрид дар он ғалаба ба даст овард, легендаи футболи Фаронса ва собиқ ҳамлагари Арсенал ва Барселона Терри Анри ба маҷаллаи France Football муроҷиат кард, яъне ҳамон маҷаллае ки туби тиллоиро меспорад. ман ба France Football ва ба ҳамаи онҳое ки дар овозии туби тиллоӣ иштирок мекунанд гуфтание дорам: овозӣ нагузаронед, Бензема аллакай ғолиб шуд. собиқ нимҳимоятгари Манчестер Юнайтед Рио Фердинанд чунин гуфт: баҳс барои туби тиллоӣ ба анҷом расид. Агар Бензема онро ба даст наорад, ин шармандагӣ ва масхараи футбол хоҳад буд. дар бораи он ки Бензема бояд туби тиллоиро ба даст орад, ҳамчунин президенти УЕФА Александр Чеферен гап зад. ӯ ба Флорентино Перес чунин гуфтааст: фикр мекунам ки Бензема ғолиби туби тиллоӣ хоҳад шуд. легендаи бразилӣ Роналдо Назарио ҳам дар канор намонд. ӯ чунин гуфт: ки аз байни Бензема ва Сало арзандаи туби тиллоӣ аст? рости ҳарду арзанда мебошанд, аммо Бензема пешсаф аст. фикр мекунам ки финали Лигаи Чемпионҳо ҳама чиро маълум кард. Бензема давоми чанд соли охир кори бузургеро анҷом дод. собиқ футболбози дигари Реал Гути ҳам чунин ақида дорад: Бензема беҳтарин ҳамлагар дар дунё аст ва бояд ғолиби туби тиллоӣ шавад. ман интизор набудам ки ӯ ба чунин натиҷаҳо даст меёбад. ӯ дар як лаҳзаи кӯтоҳ аз натиҷаҳои миёнаҳол ба натиҷаҳои олӣ даст ёфт. ин ба фоидаи Реал аст. вақте Криштиану Роналдо аз даста рафт, ба даста бомбардир зарур буд ва Бензема ин нақшро ба ӯҳдаи худ гирифт. на танҳо бозингарони собиқи Реал, балки бозингарони феъливу собиқи Барселона ҳам Бенземаро арзандаи туби тиллоӣ мешуморанд. оғоз мекунем аз Дани Алвес. Бензема ба ҳама чӣ даст ёфт то ғолиби туби тиллоӣ шавад. Лигаи Чемпионҳо аҳамияти калон дошт. Реал ғалаба кард ва ба дигар бозингарони хуб нигоҳ накарда, Бензема фаворити хело ҷиддӣ ба ҳисоб меравад. Карим сазовори туби тиллоӣ аст, зеро Реалро дубора ба қуллаҳои баландтарин баровард. собиқ футболбози Барса Луис Суарес чунин гуфт: пас аз голи дуюми Бензема ба дарвозаи Челси, ман аз ҷой бархоста ба хотири ӯ кавкубӣ кардам, зеро аз коре ки ӯ мекунад дар ҳайратам. пеш аз ҳама ман мухлиси футбол ҳастам. бале, Бензема ин мавсим сазовори туби тиллоӣ аст. умуман агар маро пурсед, ман ҷавоб медиҳам ки ин ҷоизаро бояд ҳар сол Месси ба даст орад, зеро ӯ беҳтарин дар дунё аст. аммо имсол соли ӯ набуд. албатта суханҳои Суарес аз як ҷиҳат хандаоварам буданд, зеро ӯ ин ҷо ҳам Мессиро ҳамроҳ кард, вале ба ҳар ҳол чунин мешуморад ки Бензема бояд имсол онро ба даст орад. худи Лионел Месси ҳам дар бораи туби тиллоӣ ибрози андеша кард. биёед гӯш кунем. туби тиллоиро бояд Бензема ба даст орад. ин ҷо ягон саволи зиёдатӣ набояд бошад. ба ҳама маълум аст ки Бензема мавсими бобарорро паси сар кард ва дар натиҷа дар Лигаи Чемпионҳо ғалаба ба даст овард. болои ин ӯ дар ҳар бозӣ футболбози муҳими даста буд. аз ин хотир имсол набояд ягон шубҳа бошад. на танҳо дигарон, балки худи Бензема ҳам оиди туби тиллоӣ гап зад: ман ҳамлагаре шудам ки дар кӯдакӣ орзу доштам. статистика ин чизро тасдиқ мекунад, вале он барои ман ин қадар муҳим нест. ман кӯшиш мекунам ки ба даста кӯмак кунам то он бештар гол ба ҳадаф расонад. албатта ман дар орзуи туби тиллоӣ ҳастам, вале ҳамон вақте онро ба даст меорам ки агар манфиатҳои дастаро афзалтар аз ҳама шуморам. фикр мекунем Бензема аллакай ин корро кард, яъне манфиатҳои дастаро афзалтар донисту онро ғолиби Лигаи Чемпионҳо намуд. аз ин хотир ҷоиза бешубҳа бояд ба Ҳоҷӣ Карим супорида шавад. агар ин кор нашавад, France Football метавонад дигар фаъолият накунад. бо ман розиед? бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.